ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Сауду ТВ. имрӯз 17-06-2026 сол обши 10 то эълон дӯстони азиз. Якта мошини арзонак, хонаҳои арзон, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ, нафаре ки хонаҳои арзон аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон хоҳиш кардем ва нафаре ки комментария кардем, ай кадом тарафо ҳаракат кардем, навор кардем бачаҳо. пешниҳодтон мекунем. Баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегзорам. чизе ки дорен, хона, мошин, квартира, аппарат, техника чизе ҳастай, дар WhatsApp рӯй кунен ё ки омада айпеш хушрӯ карда наворш мекунем. Чунки сайтҳое ки хона мефурӯшем бениҳоят бисёре бача азиз. дар видео лайк монем дӯстон, дар ин канали Сауду ТВ подписатсия кунед. Ин канал бачаҳо иншоалло канали бобаракатай. ҳаррӯза хонаҳоро савдо мекунен. мақсад баъзе соҳиби хона мешавад, баъзе хонаҳош намешавад. навора шурӯъ мекунем бачаҳо. бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Тоҷикистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Тоҷикистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Сауду ТВ да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед бача азиз. боротон роҳӣ кунед, ай Тоҷикистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал шудаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстони азиз, як камада нива Chevrolet рӯй кард, состояни сози бадай мега, хай арзонтар мемонем ша. мақсад ки савдо шава сум дар корай. солаш 2004 нива дӯстон дар ноҳияи Восе қарор дора, 32000 сомон, 2004 бачо нарха бинен. сӯзишвориш бензин, коробка механика, запасной баллон дар қафо, алиши ба ягон чипи мусоайку, ана ҳамон хеле мошин боша алиш мешава, утилизация дора, документ дора, WhatsApp имо рақамҳои ахираш 2674 аз номи Сауду ТВ занг зен. пробегш бача азиз, қари мошин гаштагӣ нестай бачако. марамат боқимонда маълумотҳо оиди нива бигирем бачо. ниво мақсад мошинои ҳастанд ки кашишон зур, тагошон баланд. далши маълумот занг зада бигирем бача азиз. дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯши назди ҳавлигии равонкардагӣ. аз ноҳияи Шаҳринав дӯстон хона равон кардан. ҷамоати деҳоти Чуст, деҳаи Хоҷакупуш, 8 сотихай, 3 хонаҳай, 450 000 сомон арзиш. хонаҳо 6 ба 3, кухни 3 ба 4, ҳамом 2 ба 3, об, свет дора, документ дора. хонара барои худмон кардем, камтар камбудӣ пайдо шид, сум лозим шид, савдош мекунем. мактабаш, масҷидаш 300 метр ай хона дур, алиш намешава. аз хона то райони Шаҳринава дӯстон 8 километр роҳ масофа дора. хонаҳо ҳамин ҳолат, боқимонда маълумотҳоро дӯстон зангза бигирен. 450 000 сомонӣ бо худохоҳад савдо мешава.
дӯстон мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. Квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, яъне ки гардиши мис Душанбера нигоҳ мекунем бачаку азиз. Доми 13 этажа, хонае ки навор мекунам дар этажи 7-ум. 3 дар хона, масоҳат дар умум 60 метри квадратӣ, арзиш 370,000 бо муомила дӯстон. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp дар рӯи экрани шумо аз номи Саудо ТВ занг зада маслиҳат кунед бача азиз. Таи дом парковка мешава мега бачаку. Таги дом парковка мешава. ин хонаи ман навор кесем чӣ хеле мебинем коробка ҳай 370,000 60 квадрат бо худо хоҳад арзон мешава. ина марамат боқӣ монда маълумотро бигирен. ай кадом тараф квартираи кредит дар корай? то чанд сума дар корай? Чанд квадрат дар корай? шумо да нависонен, комментария кунен бачаҳо азиз. шумо фақат комментария кунен, ман иншоалло ҳаракат кардан навортон мекунам. Централни точка дӯстои азиз. ина марамат боқӣ монда маълумотро занг зада бигирен бачаҳои азиз. дӯстои азиз, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисорай, деҳаи Уртабуздай, 2 дар хона дора, 7 сотиқ замин дора, гирди хона полностью маҳкам кардагӣ тайёр дӯстони азизам. хонаҳо бо газоблок кардагӣ 310,000 арзиш, калидор, баня, свет, ов дора, ҳоҷатхона дора, мактабам дора мега дӯстон. 7 сотиқай 2 хонай 310,000 сомонай худо хоҳад савдо мешава. ина дӯстон рақамҳои соҳиби мулк 83 аз номи Саудо ТВ. ака қатӣ маслиҳат кунед хонаро бигирем бачаҳо азиз. ҳамин хонаҳое ки газоблока бачаҳо камтар қиматтарак аст, чунки хай хто медонем ки газоблок и мисол чӣ хубӣ дорад дӯстон. ҳам сахтан, ҳам калонай, ҳам хунукида гарм мекуна, гармида хунук мекуна дӯстони азиза. хуб 310,000 сомон, 2 дар хона, 7 сотиқ замин. занг зада маслиҳат кунем бигирем бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. Якхонагаҳай, якхонага квартира дар этажи сеюм, масоҳати 28 метри квадратӣ, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. арзиша бинен 217,000 сомон, 28 квадрат. ина дӯстон падъабои кардагӣ тайёр. дар пеши дом мактаб, боғча, бозор,
خب боғчаи кӯдакон вуҷуд дора. хона ҳами ҳолат кардагӣ ҳолати коробка не дӯстон. пад абои тайёр 217,028 квадрат ан ҳами домда қарор дора. боқимонда маълумотро бигирен. дар масъалаи лайкҳо боша, лайкҳоро намонден. ҳамин лайкҳото намонен, подписат сакнен, навруро тамошо кардан гирен. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ. 3.5 сотиқ замин, 3 комната, ҳавли фурӯшӣ дар чоряккорон, пушти пост 1300 метр дур ай роҳи калон, 300 метр дур ай мактаб, об дора, свет дора, роҳи сементӣ то дари хонара срочно фурӯхта мешавад. масоҳат 3.5 сотиқ хона коробка, коробкаи тайёр, чоряккорони душанбе, 3 комнат 380,000 сомонӣ бо ячи муомила дорад. дӯстон айкиҷо хона дар кораи то чанд сума дар кораи комментария кунен. хонаҳотона дӯстон рӯӣ кунен ё ки омада ай пешнавор мекунем. 9 та сайт дар реклама мекунем. медонед 9 та сайт, 4 ютуб канал, 2 инстаграм, тикток, телеграм, фейсбук. ҳами баъзе хонаҳоро бачаҳо реклама мекунем ку ҳами 1 соат 2 соата уже меравад савдо, чунки ҳами сайт бисёр шава, мардум бисёр тамошо мекунанд. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои қадрдон, 360,000 сомон арзиш, якхонага квартира дар этажи сеюм, масоҳат 30 квадрат, дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, рӯпарӯи прокати 63. якхонага дар этажи сеюм, доми 4 этаж, доми 4 этаж дар этажи сеюм, 30 квадрат, 360,000 сомон. рақамҳои 8261 да боқӣ монда маълумотоша занг бизанен бигирем бача азиз. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатага квартира дар этажи аввал, масоҳати 35 квадрат, дар Корвон, дар Душанбе, 305,000 сомон. рақамҳои 8282 да метонен занг занен, боқӣ монда маълумотро бигирен. 35 квадрат ай ду хона мега, хай намедонам ака майда майда мешта боша шояд. Корвон, Душанбе, 305 та хонаҳо тайёр, пад абои бахшиш хонаҳо абои кардагӣ тайёр, люстр, хоб леноним, парда, дар, треза, абои хулоса ки дӯстон хона тайёр. ина масъалаи кухни, ҳоҷатхона, баня занг занен, маслиҳат кунен бигиренаш. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки якхонагаҳай 3 сотиқ замин дора, дар ноҳияи Шоҳмансурай, яъне ки дохил ба Душанбе мешава. хона баракай, чӣ хел мебинен, ҳавлиш калон, дарвоза часпондагӣ, як хона кардагӣ, 400,000 сомонӣ арзиш. рақамҳои 5 та 8 ахири номерои соҳиб мулк. ҳавли 3 сотиқаҳай дар ЖБК Колхози Россия, аз роҳи калон 20 метр дарунтар. ина дӯстон беҳтарин вариант, занг занен. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ.
хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки тайёр кардагӣ 3 комнатага 2 сотиқ замин ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 550 000 сомонӣ. рақамҳои 27 و 23 да боқимонда маълумоташа бигирен. бачакҳое ки яъне хонаи назди ҳавлигӣ арзонтар аз ноҳияи Фирдавсӣ мегуфтен, ина 2 сотиқаи 3 хонаҳай 550 000 занг зане. ина ҳоҷатхонааш мақсад ки понли дигахел баня дигахел ҳавли понности кафел бручатка чиндагӣ калидор баъдан хонаҳо 550 та савдои соз мешава. дӯстон чизе ки буд, чизе ки роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, ҳаракат кардам мондум. ана буд далчи ватсап мегзорум роӣ кинен ё ки омада айпеш ҳамин занг занен 1 минут да миём видеош мекунам айпеш хушру када рекламаи фасон мекунем дар фурӯш мегзорем. зинда бошем бачаҳо. раҳмат ки шумо Саудо ТВ тамошо мекунед.